Крутится все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. Не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, бинандаҳо. Мо имрӯз барои табрик кардани ҷашни зодрӯзи Шириноитӣ омадаем, дар тарабхонаи Самарқанд ҳузур дорем. Имрӯза табрикот аз номи Шерзодака, аз номи додарашон, ниятҳои неку самимонаро мехоҳем барои имрӯза соҳиб ҷашн расонем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнод оғоз кардем. Без ограничения. Оғози ҳама сухан салом аст, зеро ки салом низ эҳтиром аст. Ассалому алайкум, меҳмонони тарабхонаи зебои шаҳри афсонаҳои мо, шаҳри Самарқанд, меҳмонони тарабхонаи Самарқанди азим. Якояки шуморо ба ин тарабхонаи зебову ба ҳавои шаҳри азимамон хайрамақдам мегӯем. Боиси ташрифи мо дар ин ҷо бисёр шабнишиниҳои беҳтарин баргузор шуда истодааст. Мехостем ба саҳна яке аз занҳои фаъоли шаҳри Самарқандро, Ширинойтиро, бо қарсакҳои шумоён ба наздамон даъват кунем. Марҳамат, Ширинойтӣ, мехостем ҳамроҳи Илёсака ба наздамон наздиктар омаданатонро. Имрӯза рӯзи хурсандӣ муборак бошад. Марҳамат, биёед наздиктар. Муборак рӯзи таваллудро, имрӯза рӯзи шукронатонро муборак бод мегӯем. 120 сола шавед, дар сари оилаву фарзандон ҳузуру ҳаловати фарзандоне дида гаштан насиб кунад. Ман яке аз шогирдони анами Ширинойтӣ ҳастам. Бо маслиҳатҳояшон ҳамин Самарқанд ба истода, ҳамроҳашон кору фаъолият карда истодаем. Ширинойтӣ, чӣ фикр мекунем, аз номи кӣ омадем шумои табрик кунем? Албатта, аз номи худам. Вақте ки мана таклиф кардам, бисёр хурсанд шудам. Соли гузашта таклиф карда буданд, ки бо як сабабҳо омада натонистем. Имрӯз аз номи он нафаре омадем, ки шумо бисёр нағз мебинанд, дӯст медоранд. Мо он кас кади хоҳару додар барин ҳурматам бисёр ҳам баланд аст, мефахрам аз буданашон гуфта, аз номи як аки мо шумо табрик мекунем. Аз номи кӣ будааст? Ассалому алайкум, Илёс ака, назми шумо. Аз номи Шерзодака шумо табрик мекунем. Шерзодака ки телефон ки гап задем, гуфтанд, ки Ҳусейнҷон, узр пурс аз номи ман, Илёсакем, аз Шириноитиам узр пурс, ки имрӯз рӯзи хурсандешон ба рӯзи шукронешон ба ёнашон ба истода натонистам. Ин оила барои оилаи ман яктошон акем, яктошон хоҳарам барин. Ман бисёр нағз мебинам, бисёр хурсанд ҳастам, ки Худованд ба тақдири ман чунин оиларо рӯпарӯ кард. Мо мана чанд солҳо боз якҷоя кор карда истодаем, Худоро шукр. Ин кас барои ман оитем, хоҳари азизам. Дами пирӣ ба давлати пирия бинад, ҳузуру ҳаловати фарзандоя ҳамроҳи Илёсакем дида гаштан насиб кунад. Худо кунад, ки зиёрати ҳаҷи акбар, ҳаҷи калон насиб кунаду мо аз пушташон дуо карда, дуоҳои некашона гифта гардем. Манам яке аз шогирдони ҳамун кас ва гуфтанд, ки ду дидаи ғамгусор дорад хоҳар, бӯи ватану диёр дорад хоҳар, чашмаш пури об аст ба дидори гусел, субҳест, ки сад баҳор дорад хоҳар, таскини дили умедворам хоҳар, ҳусни дилу файзи рӯзгорам хоҳар, дар дидаи ман муҳаббати ин дунёст, ман ёди туро ба дида дорам хоҳар. Меҳмонон, Ширинойтӣ як инсони беҳтарин ҳастанд, ки дасти сахӣ доранд ва ба якчандҳо инсонҳо некии худро, нағзии худашонро нишон додаги инсон, чанд чанд касоя бо кору фаъолият таъмин кардаги инсон. Бигзор ҳамеша ҳузуру ҳаловати анамо фарзандоя дида гаштан Шириноитӣ насиб кунад. Зодрӯзатон муборак бошад. Ана ҳамон гуфтаниҳо, чихеле ки зиёрати ҳаҷи акбар насиб кунад гуфта, аз номи Шерзодакем, дар ин ҷо дар рӯи дунё аз ҳама китоби қиматбаҳотарин бо ном китоби Қуръони Карим аст, мехоҳем пешкаши шумо кунем. Бо қарсакҳои меҳмонон, марҳамат. Илёс ака, чанд сол шуд тӯиштаготон ба? Қариб 25 сол гӯем, а? Мобайни 25 сол ба ман хеле ки 2 сол пешашон ма рафту биё кардам, пеши кабинеташон пури гулу гулдастаҳо буд. Анам хел гулу гулдастаҳоя худи Илёс акаем чанд бор падар карданд, шумо ба росташа мегӯем фақат. Ҷудо ҳамра. Имрӯз ҳам аз номи додари Илёс акаем, аз номи Шерзод ака, худи Илёс ака тақдим мекунанд бо қарсакҳо. Марҳамат, Илёс ака, гулдастаро барои Шириноити қабул кунед. Марҳамат. Муборак бошад. Зодрӯз муборак. Бори дигар Шириноити аз номи Шерзод акаем узр мепурсем. Худо хоҳад то охири зодрӯз рафта мерасем. Агар успеть накардем, узури мана расон. Ман бисёр ҳурмат мекунам ҳар дуи инҳоя, гуфта шумоя табрик карданд. Зодрӯзатон муборак бошад. Бори дигар меҳмонони азиз, ташаккур мегӯем. Дар хизмати шумо ҷомеаи табрикотии Шаҳнон, шогирди Шириноитӣ буданд. Бигзор дар рӯзҳои хурсандии шумо дар хизмат будани мо насиб кунад. Ташаккур мегӯем, иштиҳоҳои том. Ташаккур барои маъмурияти тарабхонаи Самарқанд. Ташаккур мегӯем, раҳмат. Як азизон Шириноитиро дар рӯзи хурсандӣ зодрӯзашон табрик карда, лаҳзаҳои хурсандиро ҳамроҳи шумоён ба ҳам дидем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон, саломат бошед.